дар комиссариати ҳарбии ноҳияи Шаҳринав бахшида ба даъвати тирамоҳии ҷавонон чорабинии тантанавӣ доир гардид. дар чорабинии мазкур роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, комиссари ҳарбӣ, падару модарон ва собиқадорони ҷангу меҳнат ба сухан баромада қайд намуданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. фаромӯш набояд кард ки Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ соҳиби артиши миллии худ гардида иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони ба ору номуси ватан, афсарону сарбозон донишу маҳорати худро баҳри ҳимояи манфиатҳои давлат ва амнияти кишвар сайқал медиҳанд. ҳамчунин қайд карда шуд ки хизмати ҷавонмардон ба қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон оромиву осоиштагии ватанро ҳифз намудан ин қарзи ҳар як шахси ба ору номус мебошад. бояд қайд намуд ки артиши миллӣ такягоҳи давлат ва сипари миллат мебошад. ҳар қадар давлат муқтадир ва пояҳои давлатдории он мустаҳкам бошад, ҳамон қадар ҳаёти осоиштагии ҷомеа бештар таъмин мегардад. барои ҷалб кардани давлатшавандагон ба хизмати ҳарбӣ дар ҷамоатҳо, дар маҳаллаҳо бо падару модарон, раисони маҳалла вохӯрӣ гузаронида фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуд. дар ҷамоатҳо бо раисони ҷамоат, раисони маҳаллаҳо ва комиссари ноҳияам суҳбатҳо гузаронида корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. طبق معلومات کمیسریت حربی ناحیه شهرینو امروز 40 نفر جوانان به طور اختیاری آمده به خدمت مادر وطن سفربر کرده میشوند. باید قید کرد که عین حال نزدیک به 500 نفر جوانان ناحیه شهرینو در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان در مرز و بوم کشور قرض مادر وطن را ادا می‌نمایند. تصمیم گرفتم که با اختیاران به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان شامل شوم. به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت کردن قرض هر یک جوانمرد این وطن میباشد. بیایند سربلندانه قرض این وطن را ادا نمایند. در آخر چاربینی بهر بریدگی خاطر حاضرین از طرف کارمندان شعبه فرهنگ ناحیه شهرینو یک برنامه کنسرتی که آن از شعر و سرود وطن دوستانه و نمایش‌های جالب و رنگین عبارت بود پیشکش نوازگران گردید.